Монек, чӣ ба хапӣ? Чира фикр дорӣ? ҳеҷ не. Ҳамин духтарои ҳузурара мегӯ. Як гапҳое мезананд ки ҳайрон мешавед. Мегам ӯ хонаи шу монда наместем, нигоҳ намекунем хонара. Должен нестем. Мо мебурем ягон ҷода кор мекунем ки чтоб муҳтоҷи мардак мо набошем. Фаҳмида намешавад шумо? Ба рост меган? Ага ман ту зану шавҳар шавем, ман мебурам кор мекунам, чтоб муҳтоҷи ту нашавам. Значит, ту ҳам шириниҳои ҳаёта намедонистай. Ҳамин зан худаш зеби хона дорад. Ман намедонам кор шумода чӣ лозимае ки вақте мардак ҳамаи чиза таъмин кунад, тура хушбахт кунад. Ман и гапора медонам. Ман просто гуфтам ки ман мустақилам. Гуфти Русо самостоятельная. Олабай. Либосо расидан. Ҳама мози ман пули хидмат дар карта перевод мекунам, пули тарара худаш мегирӣ. Вариш ход. Бой чӣ нағмай? Ягон нағма нестай. Худат гуфти ку ман самостоятельная. Так мустақил бош. Байс пас ягон ҷо тамошо биромадем, ягон ҷо шиштанӣ, ҳатман қатъи пул бигир, чтоб муҳтоҷи ман набошӣ.